ҷону дар қадди ниҳоли нав ниҳолу ҷону дар рӯи сафеди беғубору ҷону ҳарчанд кардан туро надодан бар ман аз холи лабат чӣ бенасибам кардӣ ҳарчанд кардан туро надодан бар ман аз холи лабат чӣ бенасибам кардӣ нигина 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 бе ту ҷаҳонро чӣ кунум бе ту гули сурхи арғувонро чӣ кунум бе ту гули сурхи арғувон бисёрае дил майли ту дорад дигаронро чӣ кунум бе ту гули сурхи арғувон бисёрае дил майли ту дорад дигаронро чӣ кунум нигина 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 ёраки ҷон бигӯ вафодори ту кист аз ман ки гузашти харидори ту кист аз ман ки гузашти ба шодӣ нарасӣ як оҳе кашум ба ҳеҷ муроде нарасӣ аз ман ки гузашти ба шодӣ нарасӣ як оҳе кашум ба ҳеҷ муроде нарасӣ нигина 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 нигина